салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-му 8-ум дарвоза мешава. Мана Мирзолата навистагиаи духтаро такхона, яъне подвал. Боз ма шумода нишон метиҳам аз магазини Зумрад. Беҳад курткаву палитои фасон доранд. Марҳамат навор меша бинен. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нависина духтарако, магазине ки ма шумода гуфтам, анамин магазинай. Ҳам ки ворид гаштен, саршавии якум ряда. Марҳамат беҳад борои хушрӯ доранд. Ҳаминора бисёр вақт пурсида будем ки навор кунен, ҷои нақша, ҷои арзонша, ки интихоби васеъ дошта боша, мода тавсиятен. Марҳамат чунин нуқтаи савдо барои шумо пешниҳод мешавад. И курткора бинен бо хушрӯ. Боз ман якта ба якта нархоша гап мезанам, мефаҳмонам то на духтаро. Баъдан бо биёин хитон бинед, муқоиса кунен. Ира бинед чӣ хушрӯ. Аз ин тарафам ра ҳастай. Рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Касе да доставка дар кор бошад, нависен шуна. Анам хел палтоям доранд. Бинед чӣ палтои хушрӯ. Тарако и бори ёра бинен чӣ хушрӯвай. Иҷада аз 200 сомон сар мешава нархошон то 1500, то 1500. И курткора бинен то 1200, 1500. Хулас ами қиматиш ами қадарай. Курткора бинен чӣ хушрӯвай. Палто, куртка, мана чанд моделои фасон. И қисми боло чандиян куртко? Яна и қисми боло духтарако 1200 сомони то охира. Ира бинен бори Туркия, мана бори гуанҷо духтарако. Марҳамат оригинал фасони бадан бо ай пеш биёен арзон мешава. Ма рақамҳои савдогара мемонам, шумо да чизе дар кора нависен шуна. Ҳамаи нархҳое ки ма гуфтестам бо скидка мекунанд, а? Ира бинен. Баъдан ай қисмат тамошо кунед. Ай дуюм қатор чандиян духтаро? 1200 ино ҳа? 1200 сомон. Ира бинен духтарако. Мана фасони бад, размеро ҳамаш ҳастай. Мана размерои хушрӯ, фасонои аҷоибот диден. Ҳама намуд модел ҳаст. Анаи дуюм қатор чандиян? Ина 400 сомон то 300 сомон дода мешавад. 400 ай духтаро 300 сомон наметиҳанд. Ира бинен охи моделакошон да гап нестай. Ҳам ғавсакан духтарако, ҳам бозор да ин намудора намеёбен. Стилошон аҷоиб фасонан. Ира бинен чанд та рангай. Ҳангоми шуштан ҳеҷ чӣ намешава. Размеро ҳамаш ҳастанд. Ба аз ҳар якташ аҳамиятен чанд рангияй. Мана аз ҳар якташ
чанд рангай 400 сомонай 300 сомон да ин намуд курткара аз ҳеҷ ҷо намеёбед духтаро пахшрӯай пеш материалша бинен бо биёен як маротиба хитон муқоиса кунен духтарако а ино чандай ям хушрӯ 1300 1350 да метиан хулас мана иям модели фасон қимати хушрӯ барои бисёр вақт мепурсанам хали модело мана сиёҳшам ҳастай ана ин рангшам ҳаст хулас ҳамино ҳамаш ҳамин ранга ҳамин фасон мана ҳаминам 1050 да метиана ира бинен то охира беҳад фасон 1000 да бо скидка када метиан духтаро ба 1000 биёен ана ин қисм бо арзонтара духтарако мана качествошон да гап нестай фасоношон хушрӯвай и чандай ин 700 сомон то 550 мешавад ина диден духтаро 550 сомон да инами 700 сомонара дариҷа харидорӣ карда метавонен качествошон да гап нест бад куртка ғавси хушрӯвай ира бинен кнопка дора ҳам замок дора ҳам кнопка дора ҳам замок размеро ҳаст ҳамаи размеро ҳаст ва духтарако дидена чандта рангай рангои фасон фасон мана ба ҳазур омада аз пеш бинен духтаро бори дигар такрор мекунам бозори корвон тарафи тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешавад дар такхона магазини зумрад мана ай ваятон чандай безрукавкои боло безрукавкои боло скидка 250 то 220 духтарако то 210 инами намуд безрукавкора метиани ра бинен чихе хушрӯ качестваш аҷоибот мана моли гуанжу чӣ хеле медонед моли гуанжу баробарди туркияи нархош качестваша манам хел бартарӣ надорад мана нархошон ягая ҳам кӯтоҳошам дарозуш нархошон як духтаро ана баъдан ани ваётона нишонтием ана ино чандан қахушрӯане духтарако ана ин намуда 350 сомон да 330 сомон да метиан мана ира бинен охи чихи хушрӯа чанд та ранг дорада марҳамат духтарако размеро ҳастай чанд та рангай нархшам нархи нақс и рангша бинен бо аҷоибо духтарако рақамошон ҳастай дар рӯи экран ба хубии ин нуқтаи савдо дар инае ки интихобшон хеле зиёдаю ассортиментшон тез иваз мешавад тез новинка мебиёя айнаи модело чандай барои занҳои калонтарам менависанд занҳое ки мисол 40 50 60 мана ино чанда нархошон ура бинен духтаро 950 сомон ира бинен моделош чихе хушрӯ мана хе курткаҳо ёфтан мушкилтаракай мана шумо дариҷа пайдо мекунен ҳама намуд моделора 950 сомона мана духтарако дарози хушрӯ кори дастӣ дора бои бинен ҳангоми шуштан ягон чӣ намешаванд ба ҳазур духтарако ира рангш хушрӯай қадар размери 60 мана балшмеркаем ҳаст беҳадам фасон хушрӯ ана баъдан ана ин намуд курткошона бинен ино чанди ино 650 600 на духтаро 600 сомон мехушрӯ и вай дора на расветка дора чанд та рангай духтаро ира бинен мана 600 сомон бои пеш биёен духтаро мана аз ин 11 ранг будай духтаро беҳад материалаш хушрӯ мана ҳастан одамое ки курткаи сабукак мехоҳанд марҳамат кунанд беҳтарин вариант духтаро и тарафа бинен
ана баъдан ана ин кӯтоҳтаракошона нишон метиҳем молодёжка. Ино чанди? 350 270 сомон. Беҳтарин нарх духтаро ҳозир ма хушрӯтарак шумода нишон тиҳемтона. И кӯтоҳҳоро бинен 270 сомон. аҷоиб хушрӯ нархш. ҳам нархш хушрӯ ҳам худаш духтаро. марҳамат матвиям мана бора хичон мебиёранд. И материали ира бинен 4 та ранг доштай духтаро. мана материалошда гап нест. мана аз и кӯтоҳ бо дигар намудшам ҳаста. ино чандан? ям хушрӯ мана духтаро ранги ира бинен Луи Витон то 250 сомона метиҳанд. мана 4 та ранг дора духтаро. 4 та ранги фасон. ина духтарако молодёжка пристабден марҳамат метавонен биёен магазини Зумрад ана ми намуд курткачора бо нархи арзон харидорӣ кунен. ана баъд ана ин безрукавко арзон шудагия. ино чандан? Инора беҳтарин скидка шудагиян. акция рафтистай 200 сомон мешаванд. ина духтаро 200 сомон. 200 сомон да ҳозир ҳеҷ кас хеле мола наметия. аҷоиб чанд та ранг дорада? 350 то 280 мешавад. ина ин намудаш бо 280 метия. 270 материалашон беҳтаринан, борон да дог намезананд. ҳеҷ намешаванд. гарантия качествошон. размерашон чӣ хелай? Мепушанд. ира бинен чӣ хушрӯ. Гуанжу то 4 XL. мана ҳам қағал сай духтаро фасон. дар ҳақиқат ҳама хушрӯ баъд арзон духтаро. марҳамат биёен бинен 280 сомон. шумо нархи оптови дона мегирен духтаро. ба хотири оне ки шумо подписчикони канали моен духтаро. биёен ана михе нархҳои дастрас кати ҳатман гирен аз иҷа. боварӣ дорам ки бурд мекунен зеро ки дар ягон ҷо ин нархҳоро намеёбен. ин нархҳо аз сабаби ин нархае ки барое ки худшон бор мебиёранд духтаро. бори як дастаяй. мана палтоотон чандиян? 1,5 то 1200 мешавад. духтарако ира бинен чӣ хушрӯвай. мехои оригинал снимающий тугмакатияй. иншам снимающий. аҷоиб. качествои беҳтарин. и бо брошам снимающий. бинед то 1200 сомона метиена. духтаро бинен чӣ хел скидкаи хуб мекунанд. аз 1,5 то 1200 шумода пешниҳод мекунанд. мана кашмирай. мана рангоша бинен. мехош ҳамаш снимающиян. мана бе мех метавонен ки пӯшен. касоне ки намехоҳанд меха. на рангошон чанд намудай. аҷоиб. и рангшам диден духтаро фасонша бинен. унуш бо дигар хел буд. ана ин намудаш бо дигар хелай. ози аз берунам нишон метиҳем дар манекен. шумо бинен да. ана ин модело чанди? ҳама 1200. ина духтаро иное ки мо шумода нишон додем. мана балшмеркаш ҳам ҳамин нархай 1200 сомон. мана остини 3/4 меша. ҳо ишқа хушрӯа 1200. я мехуш пура ҷудо меша да. мана духтарако бинен чӣ хел хушрӯ. аҷоибот. ҳамаша нами 1200 сомонӣ пешниҳод кардагиян. ба ҳазур омада аз пеш бинен интихоб кунен. ана баъдан ана ин нархи куртко. ино чандиян? 1200 сомон метиҳанд тона. ина ози ай пеш нишон метиҳам. дар ҳақиқат ҳам курткаи аҷоибот фасонай. мана кори дастӣ. мана солидни курткои солидни касе мехост марҳамат биёен 1200 сомон шумода пешниҳод мекунанд. мана бинен да ай пеш бо дар ҳақиқат ҳам качестваш нағзаи худаш аҷоибот хушрӯаи фасонаш. мана ира бинен ҳамаи ҳамин кори дастӣ. ва духтаро бо иноша бинен чӣ хел хушрӯванд. аҷоибот. мана занона нархшон 1500 буд. ҳозир 1200 сомон шудагиай акция рафтестай. биёен духтаро размеро ҳастай. ин ҳозир бо аз пеш нишон метиҳем.
Ира бинен чӣ хушрӯ. Аҷоибот фасонушда гап нест. Адамое ки мехи баланд намехоҳанд, мисол занако. Мехи скромни, богати, аҷоиб хушрӯ. Бо чӣ хубӣ дора дасташ снимающая. Остинаш 3/4 мешава. Мана мехшам ҷудо карда мешад. Баъд остинакшам 3/4 мешад. Мана ин моделам хушрӯ. На классический куртко касида дар кор бошад духтаракои мо биёен анамиҷада пайдо мекунен. Нархшам нархи хуб духтаро 1200 сомон ин моделоро дар ягон ҷо намеёбен. 1500 сомон буд. Мана ира бинен чӣ хехшруван. Мана ино турки духтаро. А инаи моделотон чӣ? Ин модел монам Туркия. Мана ин моделам турецки. Пасона. Ирам 1200 сомона. Қа материалаш хушрувайд. Мана духтарако. Материалш оба намегзарона. Ду таранг дора. Када ба ҳазур шута мепӯшени. Ҳамаша бори дастия кумай. Фаҳмиде на духтаро? Бори туркиян ба ҳазур мешувен. Ҳечи намешава дар борон доғ намезана материалаш. Мана. Аз ин тарафам нишон тиём. То ин ки ба ҳазур шумо бинен. Ана баъдан анаиш арзон шидагия, як тамондагия, ду тамондагия. Ира бинен. И 700-800 сомона куртка. Ҳозир 500 сомона. Мана. 480 сомона. Ана мира 480 сомон пешниҳод мешава ки 700 сомона куртка буд. Мана. Беҳад курткаи хушрӯ. Ана безрукавко ҳаста? Хушрӯ. Ино чанд сума? 300 сомон будан 230 мети. Духтаро бинен чӣ нархи арзон. 300 сомон буд 230 сомон да мегирен анам хе безрукавкора. Ино ғавсан ба стилошона бинен чӣ хушрӯай. Мана. ҳатман як маротиба омада назар кунед иҷара бинен духтаро нархошона муқоиса кунен. Баъдан сифати материалора муқоиса карда бинен хутон. На ба духтаро бинед қисми боло. На куртка палто чандай турки. Ана ин намудаш туркияй 1100 сомон. Ана ин намудаш боша гуванҷо 1000 сомонан то 800 сомона дода мешавад. Дидена духтаро? То 800 сомона нишон метиҳанд. Бинен чӣ хушрӯ. Мехошон ҷудо карда мешавад духтаро. Ҷудогунаям мепӯшед. Стилша аҷоибота яй пеш. Материалшам хушрӯ. Ана ин воротникоша ку духтарако. Ва яй. Аму чӣ буд воротникаш кашмира я? Пад намезана кашмир хушрӯ. Ана курткаош чандай? 400 сомонай, амун то 300 сомона додан. Духтаро бинед чӣ курткаи хушрӯвай. 400-ай 300 сомон да метиҳанд. Мана капюшон дора? Бе капюшона я? Не, бе капюшон кам воротникатян. Мана Аҷоиботай увора. моделишта гап нест духтаро. Сабукака. Бо духтаро бори навшон омад. Бо ҷобаҷо мекунанд то шумо омадана бинен ҳатман. Ҳамаш палтои новинка омадагиай. Хит сезона. Мана. Биёен духтаро. То мебиёен ки анам хел борора мекушон. Ира бинен бо бори оригинал чун пакет доранд диден. Ҳамашон аз анаму фирма пакетошон кати мебиёя. Мегзарем ба қисми ҳиҷобошон. Иҷада ҳиҷоби тобистона ҳаста, ҳиҷоби зимистона духтаро. Марҳамат чандян ино? Ҳиҷобо чанда? Ира бинен. Ҳиҷобо ай 450 сомон сар мешаванд то 900 сомона. Духтаро ай 450 сомон ҳиҷоб сар мешавад то 900 сомона. Мана ҳам зимистона ҳам тобистона. Ино бо ҳамаш арзон мешаванд. 100 сума я 150 сум скидкош беҳад калонай беҳад хушрӯвай. Мана аҷоиб скидкои нағз мекунанд. Ира биненда. Мана духтарако вишивка. Турция, Дубай, бори Хитой, бори Ӯзбекистон нестанд. Ҳамаш бори качествениянд. Мана ҳамаш бори Дубай духтаро, бори Турки ва бори Дубай. Ҳиҷобои зимни дорем. 700 сомон, 800 сомон то 550 сомона метиҳем. Ина духтаро то 550 сомона. Ана ин намудора пешниҳод мекунанд. И ҳиҷоби зимистона яй.
вишивка дора бинен. Ина қисмошам бинен чихе бисёрай. Ҳама намудош ҳастай. Мана. Дидем? Анамхе моделоям ҳаст. Хулас духтаракои хушрӯ. Ай пеш биёен, як маротиба борошона бинен. Боварӣ дорум ки ман хултон мешавам. Мана. Беҳад борин аст, бори хушрӯ. Занҳое ки калонсоланд, масалан ҳиҷоби ғай намехоҳанд, ҳиҷоби замокдор намехоҳанд, ина марҳамат кунанд, бори нав, тугумақати, качествои беҳтарин. Ина занҳои калонсол да духтаро. Нархаш чанд бошад ина? Ино чанди скидкада? Оригинал 700 сомон. Духтаро, бори Дубай. Мана ҳози арзон шудагиҳои 700 сомонда мегиред. И аз 1000 боло буд. Бо арзон шуд мекунем ба хотири шумо. ҳатман духтарако ай пеш биёен, бо арзон мекунанд. интихобшон хеле ва хеле зиёда. Нигоҳ кунед. Як бори дига пурра умумӣ карда нишон тиём. Мана. Ана баъд ҳиҷоби зимистона ана ин вариантча бинед. Ишам хушрӯа. Вишивка дора ҳамаш. Размерош ҳастай, фасонош чанд намуд. Фасоношон бисёр аиҷада духтаро. Беҳад зиёдаи фасонош. Хулос ай пеш ки омаден духтаро бо мебинен. Мана барои ҳоҷияҳо мегирен. Каси качества гирифтанияи марҳамат кунанд молои мо ҳамаш. Моли тоза ки хоҳен духтаро биёен аз пеш бинен. Мана качествашда гарантия метиҳанд. Хулас бори дигар такрор мекунам. Наворе ки имрӯз тамошо карден аз бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешавад. Такхона ира бинен. Такхона биёен духтаро магазини Зумрат навистагиай. Беҳад магазини хушрӯ ки борошонам беҳад фасона. Интихобуш хеле зиёдай.